бозгардонидани 104 шаҳрванди Тоҷикистон аз Сурия ба кишвар. вахим будани вазъи сиҳати 8 тан аз маҷрӯҳони таркиши баллони газ дар ноҳияи Панҷ. изҳори нигаронии Ойниҳол Бобоназарова дар бораи занони зиндонии тоҷик дар Русия. танзими тарзи гӯронидани ҷасадҳои афроди муттаҳам ба терроризм дар Тоҷикистон. мақомоти Тоҷикистон як гурӯҳи 104 нафарии шаҳрвандонро аз Сурия ба кишвар бозгардониданд. ин гурӯҳ аз шаҳрвандони Тоҷикистон шомили занон, ҷавонон ва кӯдаконе буданд, ки аз тариқи ҳавопаймои махсус аз Сурия ба Тоҷикистон бозгардонида шуданд. ба иттилои манобеъ, ин гурӯҳ шомили заноне аст, ки ҳамроҳ бо шавҳарҳояшон ба Ховари Миёна рафта ва ба давлати исломии Ироқу Шом пайваста буданд. аммо пас аз шикасти Доиш, ин гуна афрод дар урдугоҳҳои хосе нигаҳдорӣ мешуданд. ҳоло гуфта мешавад, аз паноҳгоҳи Алҳавли Сурия 73 нафар наврас, 31 нафар зан ва дар маҷмӯъ 104 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон ба кишвар бозгардонида шуданд. ин дар ҳолест, ки тобистони соли гузашта 146 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистонро аз урдугоҳҳои Сурия ба Тоҷикистон оварда буданд. Зубайдулло Зубайдзода, сафири Тоҷикистон дар Кувайт, масъули бозгардонидани шаҳрвандони дар Ховари Миёна гирд кардаи кишвар аст. дар ҳамин ҳол вазорати умури хориҷии Тоҷикистон гуфтааст, афроди бозгашта аз Сурия муддате мавриди офиятбахшии равонию ҷисмонӣ қарор гирифта, баъдан қисме ба манзилҳояшон ва қисми дигар бошад ба маконҳои махсуси нигаҳдории онҳо фиристода мешаванд. вазорати умури хориҷӣ ҳамчунин гуфтааст, ин маконҳои махсуси нигаҳдории афроди бозгашта аз Сурия зери назорати ҳукумат қарор доранд. бояд гуфт, пас аз эъломи ҳузури гурӯҳи террористии Доиш дар Ироқу Сурия, теъдоди аз шаҳрвандони Тоҷикистон ба ин гурӯҳ пайвастаанд. муовини аввали раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон Мансурҷон Умаров теъдоди ин шаҳрвандони кишвар дар Ховари Миёнаро ҳудуди 2000 нафар эълон карда буд. пас аз ҳузури тоҷикистониҳо дар суфуфи Доиш, ин амал дар Тоҷикистон ҷиноят эълон шуд, аммо ҳамзамон бар асоси қонун ҳар нафаре аз онҳо, ки бо изҳори пушаймонӣ ба ватан бармегашт, бояд мавриди афв қарор мегирифт. мақомоти Тоҷикистон сабаби аслии пайванди ин афрод ба гурӯҳи террористии Доишро ноогоҳии динӣ мегуфтанд, аммо бештари аз нафарони бозгаштае, ки аз пайвастанашон ба ин гурӯҳи террористӣ изҳори пушаймонӣ кардаанд, гуфтанд, онҳоро бо ваъдаҳои дарёфти ҷойи кору маоши муносиб фиреб карданд. вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфтааст, 8 тан аз захмиёни таркиши зарфи газ дар бозори ноҳияи Панҷ дар ҳолати вазнин қарор доранд. рӯзи 20 май дар бозори ноҳияи Панҷ зарфи гази моеъ таркида буд. вазорати тандурустӣ, ки гурӯҳе аз пизишконро ба ин ноҳия фиристодааст, дар хабарномаи рӯзи 21 май гуфт, дар ин ҳодиса 28 нафар захм бардоштаанд. дар ҳамин ҳол вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон сабаби таркишро риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми пур кардани баллони гази моеъ номид ва ҳамчунин эълон кард, ки танҳо 2 нафар дар зимни ин таркиш захм бардоштанд. аммо ба иттилои манобеи ғайрирасмӣ, нафарҳои захмӣ аз таркиши баллони газ дар ноҳияи Панҷ бештар аз оне гуфта мешавад, ки дар манобеи расмӣ аст. бахусус канали телеграмии Мо Тоҷикистоние мегӯянд, бар асари ин ҳодиса 6 нафар кӯдак захм бардоштааст. дар ҷое ки баллони газ таркид, макони пухтани моҳӣ ва пирожкипазӣ ва ҳамчунин роҳрави миёни ду бозор, бозори либосфурӯшӣ ва бозори колои кишоварзӣ буд. маъмулан чунин ҷойҳо серодам мешавад. вазорати умури дохилии Тоҷикистон ин нуқтаи савдоро марбути Ҳаким Ҳайдаров, яке аз сокинони ноҳияи Панҷ гуфтааст. ба иттилои манбаъ, худи ӯ низ захм бардоштааст. ҳуқуқшинос ва фаъоли мадании тоҷик пешниҳоди ба Украина барои кор бурдани занони зиндонии тоҷик дар Русияро мояи нигаронии ҷиддӣ гуфтааст. Ойниҳол Бобоназарова, ҳуқуқшиноси матраҳ ва аз фаъолони мадании Тоҷикистон, дар суҳбат бо торномаи Кабар ҷалби занони маҳбуси тоҷик ба кор дар Украина аз тарафи Русияро мояи нигаронии ҷиддӣ хонда, пешниҳод кардааст, то мақомоти вазорати умури хориҷии Тоҷикистон бо ҳамтоёни рӯси худ дар ин
замина вориди музокира шаванд. ҳамчунин ин ҳуқуқшиноси тоҷик гуфтааст, ҳукумат барои занон бояд шароите фароҳам оварад ки ба коҳиши ҳиҷрати бонувони тоҷик ба берун аз кишвар мусоидат намояд. ин ҳам дар ҳолест ки манбаъ мегӯяд ҳамчунин далоиле мавҷуданд ки ба занони дар Русия зиндонии Осиёи марказӣ бар ивази озодии онҳо аз зиндон ва ҳамчунин пул дар Украина кор пешниҳод шудааст. манбаъ тасриҳ накардааст ки барои занони зиндонӣ аз Осиёи марказӣ дар Русия чӣ коре дар Украин пешниҳод карданд. ҳолон ки қаблан иттилооте дар заминаи бо ваъдаҳои мушобиҳе ба ҷанг бурдани мардони зиндонии Осиёи марказӣ расонаӣ шуда буд. бо ин ҳол Ойниҳол Бобоназарова гуфтааст, бояд ҳукумат дар дохили кишвар шароите фароҳам намояд ки пеши роҳи афзоиши ҳиҷрати занон ба Русияро гирифта тавонад. ӯ афзуд, дар бештаре аз кишварҳо агар ширкате занонро ба кор ҷалб намояд, онро аз супоридани андоз озод менамояд ё худ давлат барои занон қарзи бидуни фоиз барои 5 сол пешниҳод мекунад, то онҳо тавонанд тиҷорати худро роҳандозӣ намоянд ва қарзро ба сурати марҳилавӣ баргардонанд. изҳори нигаронии коршиноси тоҷик дар робита ба нашри ахборе мубтанӣ ба кор бурдани занони зиндонӣ аз кишварҳои Осиёи марказӣ ба Украина дар ҳолест ки Кумитаи кор бо занон ва оилаи Тоҷикистон гуфтааст, ҳиҷрати кории занони тоҷик ба Русия афзудааст. ҳукумати Тоҷикистон бо қабули қарори шеваи гӯронидани ба истилоҳ террористҳоеро ки ҳангоми амалиёти зидди террористӣ ё ҳамлаи интиҳорӣ кушта шудаанд танзим кард. дар ин бора Радио Озодӣ хабар додааст. ба иттилои манбаъ, ин санад рӯзи 5 май дар Вазорати Адлия сабти ном шудааст, аммо он рӯзи 22 май ба дасти манбаъ расидааст. манбаъ мегӯяд, дар қарор омадааст, дар мавриди ҷои дафн маълумот дода нахоҳад шуд. ба иттилои Озодӣ, тибқи қарори нав дар дафтари сабт санаи таваллуд ва рақами қабр навишта мешавад, аммо ному насаби террорист сабт намегардад. интиқоли ҷасад ҳам аз макони дафн дар тобути сарпӯшида сурат мегирад. дар мавриди шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандӣ ки дар амалиёти зидди террористӣ кушта шудаанд, намояндагиҳои дипломатии кишварашон тавассути Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон огоҳ карда хоҳанд шуд. токунун ҷасади баъзе аз онҳоеро ки дар натиҷаи амалиёти мақомот кушта шудаанд ба наздиконашон доданд, аммо ин ҷасадҳоро зери назорати маъмурони интизомӣ аз сардхона ба гӯристон бурдаанд. ҳатто ҳолатҳое низ буданд ки аскарбачаҳои кушташуда зери назорати мақомот гӯронида шуданд. мақомоти Тоҷикистон ҳарчанд вақт дар бораи вуҷуди шахсони гумонбар ба терроризму ифротгарорӣ ва хунсо кардани нақшаи харобкунандаи онҳо гузориш медиҳанд. созмони кишварҳои ғарбӣ мансабдорони Тоҷикистонро танқид мекунанд ки баъзан бо баҳонаи мубориза бо терроризм мухолифон ва дигарандешонро саркӯб ва ҳатто зиндону қатл мекунанд. гузашта аз ин, ҳама иттиҳомот ба терроризм дар Тоҷикистон хеле машкук аст ва ҳар нафаре метавонад муттаҳам ба ин ҷурм шавад.